меъёрҳои иҷтимоӣ ин қоидаҳои рафтор дар ҷомеа мебошанд. ҳурмати калонсолон, анъанаҳои меҳмоннавозӣ, ғамхории оиди наздикон. вале баъзан меъёрҳои иҷтимоӣ ба бори гарон табдил меёбанд. маъракаҳои беҳуда, тӯҳфаҳои гарон, харидҳои нолозим барои нигоҳдории вазифа. барои чӣ мо инро мекунем? одамон чӣ фикр мекунанд? ба талаботи ҷомеа мувофиқ шудан лозим. оё дар асл ҳамин хел аст? дар асоси натиҷаи тадқиқот 61% занони пурсишуда дар он фикранд, ки сарф дар бораи чорабиниҳо ва тӯҳфаҳо дар Тоҷикистон беасос ва хеле зиёданд. вале боварӣ доранд, ки танҳо онҳо ин гуна фикр доранд. пас чаро одамон қароре қабул мекунанд, ки дар охир ба ҳеҷ кас маъқул нест? маълум мешавад, ки одамон мехоҳанд фикрҳои аксариятро пешгӯӣ карда ба он қонеъ шаванд. вале оё аксарият воқеан мисли мо фикр мекунад? биёед бубинем, ки дигар занҳои мисли шумо чӣ мехоҳанд. аз 10 нафар зан 6 нафар зан аллакай тайёранд, ки аз анъанаҳои кӯҳнаву беҳуда даст кашанд. аз тағйирёбӣ натарсед. вақти анъанаҳои нав дар рафтори молиявиятон омадааст. пул сарфакор бош, ба нақша гир, пасандоз намо.